мегӯянд ки чанд сол қабл дар тоҷикистон либосҳои корӣ хеле кам истеҳсол мешуд ва он шаклу дизайни хос надошт, вале дар замони имрӯз корхонаҳои мухталифе пайдо шуданд ки ба истеҳсоли либосҳои корӣ машғул ҳастанд. Яке аз ҳамин гуна корхонаҳо ин корхонаи воҳиди давлатии Гулдастон аст, ки либосҳои мухталифи кориро барои кормандони соҳаҳои мухталиф истеҳсол мекунад. Ва дӯстони азиз, мо ҳоло дар назди ин коргоҳ ҳузур дорем ва меравем мебинем ки инҷо ба истеҳсоли чӣ гуна маҳсулот машғул аст. Рафтем. дуруд, хуб ҳастед? салом алейкум. Да. Мехостем ки атрофи корхонаи шумо кам суҳбат кунем. Дар барномаи имрӯза мегӯянд ки чун шумо дар ҳамин самти истеҳсолоти масалан либосҳои масалан корӣ ва ҳамчунин қолинбофӣ ман барои пешрафти ҳунарҳои мардумӣ хеле саҳм дорем. Биёед як каме аввал дар оғози барнома як муқаддима кунем дар бораи корхонаатон, каме барои бинандаи мо маълумот диҳед ва суҳбатро идома медиҳем. Да, салом алейкум як бори дигар. Хушомадед ба корхонаи воҳиди давлатии Гулдастон. Ман роҳбари корхона Ватанова Шаъло Ҳасановна. Самти фаъолиятамон зиёд аст аз сабаби ки корхонаи қолинбофӣ буд, ҳунарҳои мардумӣ буд, самти асосияш қолинҳои дастӣ буд ва аз сабаби ки мо фонди гардишӣ надоштем, мо ин истеҳсолро баро мондагӣ набудем. Баъд аз чанд сол мо тавонистем фонди гардишӣ пайдо кунем ки барои истеҳсоли қолинҳо фаъолияташро сар кунем. Имрӯз самти асосияш ин духтани либоси кӯрӣ, спецодежда. Дар ин самт мо ҳамагӣ 4 сол кор мекунем. Фарқияти корхонаи мо дар он аст ки дар ин ҷо мо маркази омӯзишӣ дорем. Дар он ҷо меомӯзонем духтаро дизайнер, конструктори либос, дузандаи либос ва вақте мо ба кор даъват мекунем, мо аввал омӯзиш мегузаронем. Баъд аз омӯзиш мо дар истеҳсол мешинонем духтаронро кор мекунанд. Ва фарқияти мо аз дигар корхонаҳо дар чи аст ки мо либоси дизайнерӣ тайёр мекунем барои сохторҳои масалан саноатӣ ва дигар. Либоси мо то ин дараҷаи дизайнерӣ ки ҳаст, ба либоси мо метавонанд якчанд кори худашро низ дар шаҳр бале либос иваз накунанд. Тоза аст, мувофиқ аст, рангош ба зеб аст. Айни ҳол мо фармоиши зиёд боз низ мегирем аз сохторҳое ки конференсия доранд, фестивал доранд, форум доранд. Онҳо барои меҳмонон пешниҳод мекунам папкаҳо ва сумкаҳо, масалан борҷомаҳо, экосумҳаҳо. ҳозир ино борҷома духта истодаам барои як фестивал, конференсия. Дар он ҷо мо низ боз нақшу нигор мекунем, ё ин ки ба даст, ё ин ки ба мошина, ё ин ки бо технологияи нав. Ин иқтидори корхонаи мо қариб 100 нафар ба ҳаст. Барои мо дар интизори фармоишҳои калон ҳастем. бале оста як чизро гуфтанӣ ҳастам. Вақте ки ман хурд будам, бибиам директори шоукомбинати восе буд, фақат мегуфт ки саноатро дар як сол ба роҳ монда намешавад, камаш ба 5 сол дар кор ки ҳамин корро ба роҳ монем. Албатта хуби он дар он аст ки мо иқтидори зиёд дорем ва мо метонем ки мақсад монда оста ба мақсади худамон расем. яъне ки зиёд занҳо қабул кунем ва фармоиши зиёд дошта бошем, агар метавонем занонро зиёд қабул кунем ба кор. занон бале дар ин ҷо маош мегиранд, маоши доимӣ мегиранд, мебиёянд ба кор, ҳичи ёд нагирифта. Мутахассис дорем, онҳоро ёд метиҳад то дарзоша, то кукоша, ҳама чизо. хоҳиш аз вай фақат хоҳиш дар кор. Албатта касе ки мебиёяд мо меомӯзонем, лекин хоҳиш дошта бошад. ман ҳамчун конструктори либос худам дар истеҳсол иштирок мекунам ки духтарон дида ки ҳамин одам маълумоти зиёде дораду, лекин ба мо қати мо барбабари мо истода кор мекунад. яъне ин ҳавасмандии зиёд аст. мана
ҳамин халтача тайёр мебошад. Дар инҷо албатта логотипҳои сохторое ки ин фармоишро медиҳанд, яъне бо чиз мекунанд, самгузорӣ мекунанд барои ҳамин. Ин ҳамаш аз вобастаи фармоиш. Дар инҷо каме синтетика низ мебошад, вале инро онҳо мақсаде монданд ки дар ягон ҷое ки мебаранд ки пахтагӣ дар он ҷо қувват намекунанд. Албатта бисёр конференсҳо ба мо эко сумка заказ мекунанд, фармоиш медиҳанд ва табиӣ ва инро низ ҳамчун равияе ки мо барои экосистемаи ҷаҳони мо як самт гузоштем гуфта барои ин фармоиш медиҳанд. Албатта ин бахмал аст ва ҳамон логотипе ки дар ин ҷо мекунанд ҳамчун барои матоъҳои синтетикӣ хуб рафта мешавад, яъне хуб дар логотипро дар пахта намешавад карда. Албатта мо ин технологияи нав мо ба стратегия ки ҳозир дар ҷумҳурии мо барои рушди саноат ва истифода бурдани самтҳои нав, технологияи нав, албатта мо аз ин ақиб намондем. Мо низ барои логотип кардан, барои номи корхонара гузаштан, барои ҳамин мо низ дастгоҳ харидорӣ кардем ва онро истифода мебарем барои самт. Албатта ин зиёд мекунад фармоиши моро. Ҳар як технологияи нав вобаста ба технологие ки ҳозир карда истодем фарқи зиёд дорад. Кам сарф аст, кам одам дар кор аст, яъне автоматикӣ мебошад. Худам низ дар ин ҷо қолаб месозам. Албатта ман дар корхона цех дорем, барои қолабсозӣ қолаб месозам. Аз рӯи он мо чанд қабат матоъро монда, қолабро монда мебурем. Албатта масалан бале бо ин дастгоҳ ин осонтар аст. Албатта дастгоҳҳое ҳастанд ки калон мебошанд ва автоматикӣ барои он фармоиши зиёд даро, на кам аз 1000 дона. Вақте ки ба мо 500-1000 дона борҷома фармоиш медиҳанд, мо метавонем ҳамин тавр бо халтаҳо ҳама инро пора мекунам барои халтаҳо. Зиёд аз ин мо фармоишҳое дорем барои ашёҳои хонагӣ. Дар он ашёҳои хонагӣ мо нақшу нигори миллии худро мегузорем ки ин ашёҳои хонагиро ҳар як зан, ҳар як меҳмони ҷумҳурӣ мехоҳад бо худ бараду ҳамчун дастовез аз Тоҷикистон ки ҳамонро дида гӯяд ки мо инро аз Тоҷикистон овардем, ҳама дар он ҷо буданд. Зиёд таваҷҷӯҳ доранд ба ҳамин гулдозиҳову ба ҳамин рамзҳои миллие ки мо дорем. ҳунармандони мо зиёд кор карданд, зиёд муаррифӣ карданд нақшу нигори миллиро ва имрӯз чакан яке аз дастовардҳои ЮНЕСКО шуд ки мо бо ҳамин фахр мекунем. Вақтҳои охирон зиёд мебиёянд меҳмоно ва нишон медиҳанд ба мо аз намуди телефони худашон шумо метавонед ҳамин хел курта духта. Мебинам дар он ҷо дар як бутики франсавӣ, дар як магазини франсавӣ либоси чакани мо дар либоси аврупоӣ нишон додагӣ аст ва албатта фахр мекунам, мегӯям ки ин нишони мо, ин чакани мо, ин медонед ки дастоварди ЮНЕСКО шудагӣ барои ҳамин дар ҳама ҷаҳон шинос ҳастанд. Ва имрӯз бале дизайнерои мо, мана ин муаллима чандта шогирд дорад дар ин ҷо. Якдам. Бале, мана ин болишча агар шавад, дар болишча нақшу нигори миллиро карда ва ё ин ки дизайни ки ба мо пешниҳод мекунанд фармоишгар, ба он тайёр мекунем. Болишча, таги тарелка монак, дастархони калон, ҳамаи он ба як нақш якҷоя вобаста шудагӣ. Бибинед ки дастгоҳ чӣ қадар кор осон кардааст. Бале ҳаст бо мошинаҳои автоматикӣ дорем, онҳо низ мекунанд. Ин полуавтомат, яъне ман мегӯям барое ки дар ин ҷо одам дар кор аст. Ҳаст мошинаҳое ки одамам дар кор нест. Қолабро дуруст мекунӣ ва худаш тухта мекунӣ. Албатта. Ва ин ҳамон масалан либосҳои ки барои кормандону барои да ин либосҳои корӣ барои ҳар хел самтҳо. Рости гап зиёде одамон барои тамошо мебиёянд, мегӯям ки мумкина ина ман харам берун ба мепӯшам. Ин либоси корӣ, мегӯд ин либоси кориро шумо то ин дараҷа фасон кардед ки ман мехоҳам пӯшаму дар кӯча бигардам, ё ин ки равам ба ягон ҷо машқ бо ҳамин.
албатта дар духтани либоси корӣ фарқияти мо дар он аст ки мо либоси кориро вақти духтан ҷиҳати экологиша нигоҳ мекунем, ҷиҳати кам чирк шуданашро нигоҳ мекунем, осон шустушу кардан барои коргар, бале тез қоқ шудан, газмол карданашро ҳама ҳамин чизҳоро дида аз госстандарт сертификат мегирем барои либосамо ва тайёр ҳастем барои ҳамин. Яке аз намудҳои онро нишон диҳем агар мо барои корхонаи Авесто ки дар он ҷо ронандаҳои автобусҳое ки дар кӯчаҳои мо мегарданд, албатта ин намунаро ба онҳо пешниҳод карда будем. Ин яке аз намунаҳо. Яъне бинед рангаш сафед не чирба. Ин барои русӣ мегӯянд инженерно-технические работники. Яъне одамоне ки кам кори чиркинро мекунанд, бисёр вақт дар коғаз ё ин ки дар назорат коргаро мешаванд, ино аз ин намуд мебозанд. Болояшам пахта мебошад, тагашам низ пахтагӣ мебошад. Пахтагӣ гарм, либоси зимистона аз матори бумазее ки пашм дорад, ин пахта не ки пашмро ранги пашминӣ кардагӣ. Бале ҳам дизайнашро бинед, дар ин ҷо бо логотипи ҳамон корхонаро низ мекунем ва ин чизро метавонанд пӯшанд. Зиёд боз дар ин сол манами 1 моҳ 2 моҳ пеш мо албатта бо барои ҳамин завод ин барои коргарош вай барои ИТР инженерно-технический коргар буд, ин барои коргарош бинед ранги бале манам инро қапед ва гоҳе вақт мешавад ки баҳору зимистони мо қариби 1 хел ҳаст, барои зимисезонӣ буданаш мо метавонем остини либосро канда ин камзулча мешавад гуфта пешниҳод кунем. ҳамкориҳои байналмилалӣ албатта ин ҳози бисёр актуалӣ мебошад. Мо тариқи сайт кушодем, шумо даромада метавонед ҳама ҳамин либосҳое ки дар ин ҷо овезон шудагӣ аз пеш, аз пушт то рақамаш, то размераш, то нархашро фаҳмида фармоиш диҳед. Ба қариби форуми осиёӣ буд байни занҳои соҳибкоре ки дар ҳунармандӣ фаъолият мекунанд ва дар он ҷо электронная коммерсия дар ҳунармандӣ буд ва дар он ҷо ман ҳамчун намояндаи Тоҷикистон баромад доштам ки чӣ хел ман дар корхонаи худам электронная коммерсияро даровардам ва чӣ хел мо сайт сохтем, дар он сайт сурат гирифта. Ин камтар душвор буд сайтсозӣ, қариби 1-3-4 моҳ вақтро мегирад ҳар рӯза кораш кати. Мо одам гирифтем ки дар IT технология пешрафта бошад, ҳар як либосро аз пеш аз пушт сурат гирифта, рақам карда, штрихкодирование карда, ҳамаи онро дар он ҷо вобаста карда дар ин сайт ёфта мешавад. ва дар он ҷо ҳам фахр кардам ки мо аз Тоҷикистон ҳастем, ки мо огоҳӣ ҳастем аз технологияи навин. Бале мо метавонем имрӯз ҳамаи намудро дузем. Албатта бо фахри мо аст ки мо боз метавонем ҳам занона спецодежда духтан, яъне ин халати корӣ мебошад барои ошпазоне, барои фарошо ки аз тамоми ошхонаҳо, ресторанҳо ба мо фармоиш медиҳанд. ҳамчун намуна вақте ки мо худамонро таъриф мекунем, мо мегӯем ки дар мо фармоиш медиҳад фирмаи Knauf, фирмаи Mercedes Benz, фирмаи Toyota, Zeppelin Cat, Coca-Cola ва мо самти худро дар спецодежда зиёд мекунем ба духтани манами хел худиҳо, яъне блейзерҳое ки метавонанд бо сарпӯш масалан пӯшанд дар тирамо. аввал дизайнер программашро месозад дар компютер тариқи CorelDRAW 7. баъд аз он программаи кардагишон нақшунигоре ки дар компютер мекунанд дар плотер мебарояд. аз плотер расмашро чанд дона дар кор, размеро, ҳама инро интихоб намуда плотер мебарад. плотери мо низ программаи худро дорад, он сабук аст, лекин аввал бояд мутахассис дар CorelDRAW кор карда тавонад, баъд аз он ба программа ин плотер мегӯянд. ин инноватсиони тамоман одам дар кор нест. шумо метавонед программаро занед, ба пага биёед як рулонро холӣ кардагӣ, тоза кардагӣ мондагӣ.
мана расми тоза кардагиро хуб албатта ин нақшу нигори милли дар борҷомаҳое ки эко борҷома мебошад пахтагӣ ҳастанд. бале дар ин ҷо мо метавонем расмашро монем ва инро маҳкам ин ҳарорати гарм дорад? ҳарорати гарм дорад ҳозир ҳарораташ 150 градус Дараҷа аст. мебошад дараҷа бале аз 1 сония то 30 сония метавонем истифода барем мана ин ҳозир ҳамхел баромад ҳозир мо дигарошро низ мекунем қолинҳои дастӣ аз пашми меринос як пашми редкӣ ки мо дорем дар тоҷикистон ин меринос мебошад ки сараш кам шуда истодааст баъд аз он ки мо фурӯхта натавонистем қолинҳоро мо истеҳсоли онро камтар манъ кардем ва ба қолинҳои дастӣ армуғонӣ гузаштем инро низ ба мо бренди лал пешниҳод кард ки дизайнрашро карда станокашро карда ва инро акун корхонаи воҳид давлати гулдастон мекунад ҳамчун армуғонӣ туҳфа барои ёдгорӣ ва барои хотир расондани вақтҳои хубе ки гузарондан дар тоҷикистон албатта инро дар болои миз гузошта дар ягон ҷо монда ман намехел рост истоданаш мушкил бале дар танаи он метавонед номи корхонае ки инро туҳфа мекунад ё ин ки сайти аз номи ки ба ки ва сайти худро низ ҳамчун рекламе метавонед дар ин туҳфаҳои армуғонӣ пешниҳод кунед ин туҳфаи миллӣ ин ҳам хеле зебо аст ин чанд масалан чанд метр аст ин 4 ба 4 7 ба 4 бале ҳам дар дохили бараш ҳам ба дарозиаш пашми меринос ҳаст мона гилемҳое ки мо дорем дастӣ дар ин ҷо сутумаш риштаи пахтагӣ бинед бараш ба фақат меринос дар ин ҷо мана қолинҳои майдаи армуғонӣ ки мо аввал ба ин гузаштем ва ин камтар душвор буд мондан чӯбаш камтар тез аз кор мебаромад инам калон буд мо метавонем ҳозир ҳаминро бе пуштакаш калон кунем ино якумаш вале вақте ки ту як мақсад монди то ин мақсадро расида чандто самтро мегузарӣ аз инаш хатогиёта ёфта дигар хел мекунӣ имрӯз бале имрӯз окончательный варианти мо ҳамин аст яъне ки ин ҳам бале ҳам дастрас аст ҳам камсарф аст ва ин дастрас аст мехоҳем ки зиёд аз ин гирад бинед ки чӯби табиӣ экологӣ тоза яъне мо дар он ҷо не лак кардем не ягон чи дигар кардем риштаи тозаи пашминӣ ҳамин ин як чизи хуб аст мана инам борҷомаҳое ки мана ин расми анҷирро мо якум бор бо бренди лав эҷод кардем дар болишчаҳо мана бинед ин анҷир расмашро бинед баргаш худи анҷир буридагии анҷир амхел бинед бо атласи тоҷикӣ чӣ хел ҳамин дизайнёро моро омӯзондан дар ҳамин вазорати саноат дар проекти юнидо аноро бинед чӣ тавре мехоҳед аноро метавонед бале дар ин ҷо ҳам дастархон дорад ҳам болиш дорад ҳамчи як комплект аст мана ино ҳам аз пашми меринос мо панно кардем мана бинед панноро инро агар аз дургӣ бинед табиати тоҷикистон бале агар аз дургӣ бинед шумо мефаҳмед ки ин ҳамун аст мана ина бинед камтар пашмаш сахтарам бошад ин панно яъне шумо метавонед кашов кунед мана ин духтари тоҷик албатта ин нигоҳи дизайнер нисбати мана ин инҷо 3D барин бале инро тарошиданаш камтар мушкил лекин мана мекораш инро метавон хотираи бара ино ҳамон гилемҳое ки мо мебофем боқимандоошон мана бо инахел мана ина бинед борҷомое ки корхонаҳои хориҷӣ фармоиш медиҳад ҳам атлас бошад ҳам попур бошад
خلاص همین گونه. бале ман ин инноватсионӣ чизе ки дизайнери мо дар корхона мекунад аз боқимондаи спецодежда ин спецодежда буд ҳамоне ки осебно дида ҳам аз лиҳози масалан сифат низ боз бақувват. ба қувват аст бале да баъд намесӯзад огнеупорный материал дар инҷо апелсин мана инҷо гандуми худамон мада дар инҷо ангур ва метавонанд инро дастрас кунанд харан албатта дар инҷо бинед борҷомаҳое ки ба инноватсионӣ кардагӣ ҳама рангаш кардӣ мана ино борҷомаҳое ки вышивкаи мошин попур мана бинед дар инҷо шумо метавонед чиро бинед таги тарелкамонак ҳар як миз курси миз дар ҳар як миз мо дар таги тарелка чиркин мешавад гуфта барои ҳар як одам шахс шумо метавонед инро шашдонагӣ истифода баред ва як дастархони дароз дорад мана мехел метавонед аз лави мизатон то охираш дар гирдаш ва ино истифода баред ин дар вақти таҷрибаомӯзии донишҷӯён мо шартнома бастагием дар корхона донишҷӯён мебиёянд зиёди онҳо рассом ҳастанд яъне мо албатта ба донишгоҳҳои санъат ва дизайн технологӣ ки дар он ҷо факултети дизайнерӣ сар мешавад аз рассомӣ ва онҳо аз сабаби ки рассоми хуб ҳастанд мо якду мутахассиси худро машғул кардем ки бо донишҷӯён кор кунад ва мутахассиси мо ба он ёд додааст ки туҳфаро аз кукла сар карда масалан чӣ хел ороиш додан мешавад яъне чӣ хел сохтани кукла чӯбашро мо дорем барое ки мо чӯби зиёд мемонад барои аз қолинчаҳои дастии майда ин боқимондаи куртаҳое ки дар истеҳсоли мо зиёд ҳастанд бале мана ин риштаҳо не ин риштаҳое ки мана расмашро духтаро мекашад рангу рӯяш ба зеб бошад ки ин духтари тоҷикии мо чихел мешавад ва ин лухтакҳои мо дар 2 сол пеш дар Дубай дар выставкаи экспо иштирок карданд ва ҷалби масалан мизоҷон зиёд ҷалб шуданд бале ва миллат масалан региональнишам ҳархела мекунем аз помир аз ғарм аз хатлон албатта чунон ки дидем мо зина ба зина корҳои нав мана ин папкаҳое ки дар конференсия шумо истифода мебаред бале шумо метавонед дар инҷо ягон чиз монед ё аз атлас кунед мана сахтак мана мехел як шакли муаррифӣ масалан инам зиёдаш аст бале ба ташаккур ба шумо ки дар ин барномаро ҳамроҳӣ кардед дар воқеан мо аз суҳбат бо шумо лаззат бурдем ва имрӯз як сайри ҳунар низ кардем муваффақ бошед раҳмати кам барномаи мегӯян ки буд ба шумо рӯзгори хуш таманно дорем то дида дигар ташаккури зиёд